TNK Music. Dunyo bumerang ай меган ҳои чиз рост ай ҳаёти мадаҳам хеле шидестай оста аввал салом баъд созӣ ки ҷодаи бояд бинем ма ва ту чӣ мебинем уже дига як тинем ма репери кӯчава дуруни интернетам ту духтари кайфие ки дар аялат далофтӣ ма уже омӯхтаем бе ту мемонам ба репам даиқа сари сол бугу чӣ ба мара накофтӣ ранги солҳои пеши ма бекори хор мондай ма дӯстат медоштам шоид худое тор мондай чашмои хирсан намешава ҳозиро ба диданат и чашмоай кайфкунира уже ай кор мондай хиёнатота набина гуфта нахроша дилша рали ту студия да парчовай бидиро бинша биниш ки навиштеста ёди ту шоириш кад ёди ту ба ғам печонду сарсону пириш кад ма мебинамш зиқай мазори сухтаношу меқапум хидма марам ага не маҷнун барошум интизор да сари рошу мехоҳам қатиш бошам неки намехоҳам хидам рӯи дилам хок бошам ма мебинамш зиқай мазори сухтаношу меқапум хидма марам ага не маҷнун барошум интизор да сари рошум мехоҳам қатиш бошам неки намехоҳам хидам рӯи дилам хок бошам нилуфар биши ва бин мара ёди кӯдакига бин бифам ки ишқи аввал меба мурдагитам мара ёфтан осон буд неки наёфти боре ҳамиқа сари солда чӣ ба надошти коре намезадим аз занге ки дили ма шод шава чӣ ту намемонӣ банди ғами ту озод шава нава ёд рафтагӣ будӣ дар репум номат набуд намекардам фикр тава ҷонам дар ҷонат набуд кандагӣ буд умедам ки дига ту намеёӣ наметонӣ бас карда намегарди ай рӯсиёҳӣ омадӣ бахшиш пирсӣ не барои ишқи мане ту зиқи гирья мекунӣ не ки ай пишти мане касера дӯст медорӣ ва мехоҳӣ ҳаёт бирорӣ наметонӣ медонам марам бидим ту ворӣ и дунё тов хурду ахир азобиш да сартай меган зади дари касера мезанан дарта ма мебинамш зиқай мазори сухтаношу меқапум хидма марам ага не маҷнун барошум интизор да сари рошум мехоҳам қатиш бошам неки намехоҳам хидам рӯи дилам хок бошам